Я Юван Гарибон и история як бародара ки монанд ба ҳаёти чанд каси дигара. Garibon Records. Хай занакҷон, ман парвоз дорум, хита эҳтиёт кун, ки тоқативу фарзандома дорум да ҳаётум. Ман ғарибӣ мерам, ки як мадӣ кунум, муҳтоҷи касе нашем да ҳаёт ман хуб кунум. Зиқ наша ҳаррӯз зангит мезанам, ман ай Россия медонам ёд мекунӣ 6 моҳ, пас миём насиб як соати дига монд. Барои палёта намехом ай бара дур бирам, не ки и ҳаётай ҷои кор стройка дахини ки як нашам ба хотири зану фарзандам тоқат мекунам ҳамаша. Миён ман сахт мебандам, кор мекунам ба сари хам, то ки пеши зану фарзанд бирам ба сари баланд. 8 соат кор дар як рӯз тамом, баъд интернет, ютуб ба ёди Тоҷикистон. Чӣ гап бошад да ватан яке дидим ҳарфера, бо марди бегона хафидиян зани касера. Як минут без безани нозанинум, интизор набудим тира дай видео бубинум. Чӣ ба ачком рехтеста, и дастом ларзидеста, е худо бугу ховай, и ҳақиқат неста. Чӣ хевар дорум сарма чашмом хира шида яшка, заним ба ихи набуд ба яки бера ашкат. Куркадак чашмома ашкои рехтагим, ё кино биношидум ба ду чашми кортади. Нафаҳмидум зиндагӣ доштам орхати, ман як мадӣ кадани будум, ту як мамнон кадӣ. Нафаҳмидум ман фикр када гапома, ман эҷада мирум, ман музиқ намешавад тамоман. У намекада ёд ғайрима дошта ёр, и корта тоқа ман нефаҳмид 700 000. Ман чӣ хебар бигардим ба и ҳолум ба ватан, ба и кори кадагит ки тира мега аҳсан. Ҳароми ношикр ту ай чӣ кам будӣ дошти, гапота тори сар мекам, обрӯма зери погзошти. Агар ман бар бигардим бовари 50% қасди ҷони ту мекунам. Баъд ай блогерист чақа фойда диди ту, гап за бародар хидматоқа мегуфти сум медодим 10 баробар. Не ки дар кор набуд, чӣ коре карди ҳози ихе кор намезеба да марди тоҷик. Garibon Records. Блогеро, шумо мебинед просмотротон бисёр меша, хиёлтон мардумда интересни ай коротон. Просмотрои шумо 80%иш ай ғарибияй. Авайё ради интерес не, бисоша алахон мекунем, бас кунед коротона. ғарибора киштание шумо.